салом мухлисони Барселона ва канали Барса-TG. Дастаи каталонӣ баъди иштирокаш дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бозиҳои худро дар Ла Лига идома дода истодааст. Даста ки аз мусобиқаи аврупоӣ аз саф афтид, акнун бештари таваҷҷӯҳаш ба чемпионати дохилӣ равона карда мешавад. Барселона бо либосҳои тиллоиаш ин навбат ба меҳмонии Валенсия рафт, вале бояд қайд кунем ки ҳолу аҳволи даста тиллоӣ набуд. Валенсия дастае аст ки гоҳи мушкилӣ барои рақибон месозад, вале гоҳе бар осонӣ шикаст мехӯрад. дар асл агар ба бозиҳои қаблии ин ду даста нигарем, он ҷо ҳамеша бозиҳои серголро манзури мухлисон мекарданд. новобаста аз он ки Барселона аз дасти дастаҳои қавӣ гол сар медиҳад, ба бошгоҳҳои миёнаҳол ҳеҷ раҳме намекунад. дар мавсими қабли каталониҳо ба осонӣ тавониста буданд Валенсияро бо ҳисоби 3-1 ва 4-1 шикаст диҳад, вале то куҷо ин навбат корашон омад мекарда бошад, якҷо хоҳем дид. аз шумо лайку обуна шуданро интизорем. аз мо бошад наворҳои ҷолиб пешниҳод кардан мемонаду халос. акнун ба роҳат шишта тамошоро идома диҳед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Барса-TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳайати дастаи Барселона пеш аз бозӣ чунин буд. дарвозабон Тер Штеген, ҳимоятгарон Алба, Гарсия, Кунде ва Балде, ним ҳимоятгарон Бускетс, Педри ва Де Йонг. дар ҳамла бошад Фати, Левандовски ва Дембеле бозиро оғоз карданд. шурӯъ аз дақиқаҳои аввали бозӣ мизбонон хостанд як-ду ҳолати хуби голзаниро ба бор оранд ки Тер Штеген ба он монеа шуд. дар ҳайати Барселона шумораи бештари ҳуҷумҳо бо зарбаю талоши Фати хотима меёфтанд ки аксари онҳо дақиқ набуданд. шояд Ансу каме ба саросимагӣ роҳ медод. хеле ки қаблан гуфта будем, хави акнун ба ин таланти даста имкони бозӣ дар ҳайати асосиро дод ва Фати низ талош мекард аз худ дараке диҳад ки лоиқи ин мавқеъ аст. ҳанӯз дар дақиқаи 4-уми бозӣ Де Йонг паси пӯшнокӣ ба Фати дод, вале ӯ аз ӯҳдаи зарбазанӣ набаромад. бозии Педри низ ин навбат фарқкунанда буд. ӯ дар дақиқаи 13-ум паси озод ба Фати дод ки ӯро як ба як ба дарвозабон монд, вале ин навбат Фати аз ҳамон қадар ҷои холи рост ба бадани дарвозабон зарбааш расид. қариб ки ҳама бозӣ дар идораи бачаҳои каталонӣ буд. Левандовски ҳам оҳиста оҳиста ба қулаби бозӣ ворид мешуд. ӯ дар дақиқаи 23-ум имкони голзанӣ ба Фати доду Ансу тӯбро вориди тури дарвоза намуд, вале довар дарҳол ҳолати нобозиро ба қайд гирифт. чунон ба назар мерасид ки гӯё ҳамагӣ мехостанд имрӯз Фати гол занаду тилисми комёбиҳояшро боз кунад. дар дақиқаи 36-ум ин бачаи тезкор ба Левандовски шанс дод, вале ҳимоятгарони Валенсия сади роҳи Робертро гирифтанд то зарбааш ба ҳадаф нарасад. дар дақиқаҳои охири қисмати аввали бозӣ мо шоҳиди партофтҳои ҳавоӣ шудем ки имконият барои Левандовски буд ки бо пешсафи дастаро ба танаффус барорад. масалан дар дақиқаи 46-ум Роберт чунон зарбаи сахте зад ки мо то ин дам бо пой чунин зарбаашро надида будем. ин зарба на бозингар ва на дарвозабон, балки чӯби дарвоза нагузошт тӯб вориди тури мизбонон шавад. хулоса қисмати аввал бо ҳамлаборони Барселона гузашт, вале ягон ҳамлаи даста ба голу тағйир ёфтани ҳисоб овардан нарасонид. ана қисмати дуюми дидор каме дигаргун шуд. сараввал Валенсия каме аз хоб бедор шуданд, нороҳатӣ ба Тер Штеген ба бор оварданд. дар дақиқаҳои аввали нимаи дуюм, аниқтараш дар дақиқаи 50-ум Лино ҳамлагари Валенсия тавонист дастаашро бо голи задааш ба пеш барорад, вале он ҷо ҳам довари майдон қоидавайронкунӣ ва бозӣ бо дастро ба қайд гирифт ки хурсандии мухлисонро ба ғамгинӣ табдил дод. хави дар хати ҳамлаи даста тағйирот ворид карда Рафиня, Торрес ва Гавиро ба майдон баровард. ҳамаи дақиқаҳои асосии бозӣ ҳам бо имкониятҳои доштаи ҳар ду даста бидуни гол хотима ёфт. дар 90 дақиқа ба ҳеҷ кадоме аз ин тимҳо муяссар нашуд ки ҳадди ақал як гол зананд. дар рафти бозӣ 9 корти зард нишон дода шуд ки аз баланд будани рақобат дар майдон гувоҳӣ медод. дар дақиқаҳои илованамудаи довар Левандовски тавонист номашро дар протоколи бозӣ нависад. Роберт паси додаи Рафиняро хуб коркард карда зарбаи оли ба дарвоза заду ҳамин хел ҳама талоши рақибро барбод дода Барселонаро бо ғалаба аз майдон берун баровард. ғалаба барои даста бо мушкилӣ ба даст омад. ҳоло ҳам мушкилиҳо аз мӯи сари Кунде дида зиёданд. имкониятҳои голзанӣ барбод дода мешаванду даста наметавонад бозии устуворона нишон диҳад. кай Барселона ба сатҳе мерасида бошад ки мухлисон дилпурона пешгӯии бозиро карда тавонанд?
дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис доданд бо номи Утка Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тестарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. дар ин давр Барселона 3 имтиёзи заруриро ба даст овард ва бо ҳамин қадамҳои хурд ба пеш ҳаракат дорад. умедворем дар пешғалабаҳои калонтару муҳимтар моро интизор аст. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.